салому алайкум ва кулли мардуми мусалмон. иншаллоҳ ки хуб ҳастем. бародари азиз, хабарҳо, ай редҳо, ай нархҳои билети дигар ҳамаш ҳозир ба ҳаматон мерасонам. бародари азиз, иншаллоҳ ба хости Аллоҳи меҳрубон, аввали аввал бародари азиз, агар имкона боша ба хотири дастгирии мо, ба хотири якдигарии мо, бародари азиз, бижихен лайка поделитсияш ва фикри ҳақиқатон ҳатман дар комментария нависед. ҳар ки ҷой ҳастем, боз ҳам мегӯям худованд нигаҳбонтон бошад, худованд барори кор насибтон бигардонад. бародару хоҳару модару ки тамошо мекунем, як хабари дигаре ки бародари азиз, имрӯз 60,000 подписчик ҷои зиёд шидем. ҳазор раҳмат ҳаматонда, боз ҳам мегӯям ҳазор раҳмати калон. бародари азиз, ана бародари азиз, аллакай як хабар шид ки аллакай ай котелни ки ҳами қарред кардан, чӣ кардан, 17 нафар ана муҳоҷирро уҷа аллакай ба Тоҷикистон равон кардан. ана чӣ ном дорад, ана боз равон кардестан, як лаваки депортсиякардагиро равон кардестан. ба ҳамон хотир мегӯям бародари азиз, эҳтиёт кунен, ҳар ки ҷой ҳастен эҳтиёт кунен. хос ба хотири Аллоҳ боз ҳамчи видеои кардан мекунем. иншоалло ҳар як ниёзманд, ҳар як чиз мебинем, ба хотири худо мекунем. бародари азиз, ба ҳамон хотир дастгири якдигар бошен, ҳар ҷое ки ҳаст бибинен, эҳтиёт кунен, фақат бигарден, эҳтиёт карда бигарден ки ҳам як 3-4 рӯз баъд иншоалло тинҷ мешавад, иншоалло ба хоси Аллоҳ. баъдан бародари азиз, чӣ гуфтани он ҳастам ки редҳо дар Москва ҳаст, олиам камбутам гаштесан ҳасте бародаро. нашоти билетҳо бародари азизам, ман нархи навора мемонам, ҳозир ҳамаша гуфтагиём, хитон бибинен, ин нархи наво, нархи ҳамин моҳуда бародаро, хитон бинен. ба ҳамон хотир бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунем, бижихен лайка, поделитсияш кунед ва дар канал подписа кунед. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба ҳамон хотир бародари азиз, қадри видеои моро бидонед. агар имкон бошад ба хотири худо фақат барои дастгири якдигар чикор мекунем, лайк мемонем, поделитсия мекунем. ҳозир нархи навои билетҳо бениҳоят бародари азиз қимат шидаги, ман ҳаракат мекунам ки бо нархҳои дастрас ҳозир шуморо мегӯям бародаро, хуб гӯш кунен. ҳозир ҳамаша мегӯям, фақат ин рӯзҳои аз ҳама арзон шуда бародари азиз, нигоҳ кунед. ҳамин моҳда фақат ай Москва, Душанбе, ай 15,000 рубл сар мешавад бародари азиз. ай Санкт Петербург Душанбе боша, ай 16,400 рубл сар мешавад. ай Новосибирск ба Душанбера боша бародари азиз, ай 18,000 рубл сар мешавад. ай Казан ба Душанбера боша бародари азиз, ай 13,500 рубл сар мешавад. ай Самара боша ба Душанбера бародари азиз, ай 11,000 ровно сар мешавад бародари азиз. ай Екатеринбург ба Душанбера боша бародари азиз, аз 14,600 рубл сар мешавад. ай минерални вода бародари азиз ба Душанбе боша, ай 16,600 рубл сар мешавад бародаро. ана ай Тоҷикистон тарафи Россия бо бигем, ай Куло ба Москва бародари аз 17,200 рубл сар мешавад. ай минерални вода не бахшиш зиёд, ай Хургонтепа Шереметов бародари азиз, ай 17,100 рубл сар мешавад. ай Хуҷанд Москва бародари азиз, ай 17,600 рубл. Душанбе Москва бародари азиз, ай 19,900 рубл. Душанбе Санкт Петербург аз 22,700 рубл сар мешавад. Душанбе Новосибирск 17,200 рубл. Душанбе Екатеринбург 20,400 рубл. Душанбе Самара 14,500 рубл. Хуҷанд Новосибирск 14,600 рубл. Хуҷанд Санкт Петербург 20,500 рубл. Хуҷанд Самара 18,600 рубл. Хуҷанд Екатеринбург 20,100 рубл. Хуҷанд минерални вода 18,020 рубл. Кулоб Санкт Петербург боша 20,900 рубл. бародари азиз, ногуфта намонад ки ин нархҳо дар баъзе числои ҳамин моҳ ҳаста, ҳамаш дар нест, дар баъзе бигем рӯзои ҳама арзон ша. мақсад мо ба шумо хостем бигем айда бо қиматҳош ҳаста, фақат мо ҳама арзон ша ба шумо ҳамин рӯзои арзон ша гуфтем. бо бародари азиз, хабари мисол ҳамин маълумоти пурратар ин ҳамиҷа бародари азиз, ай киҷо ба киҷо илтимос, ҳам бисёр салом билет чанд сош бародари азиз, ман киҷо дар киҷои билет киҷо дар кора ин ҳамиҷа бидро билет ай киҷо ба киҷо чита бунед бардоҷон ҳаракат мекунем, сраза билет шуморо нархи навоша роитон мекунем. агар ки махул ши паспорт ҳамин фарда бадоед, давомаи 10-15-20 минут билет шумо мераса. аввалаш худованд иншоалло ба соҳ саломат мерен да ҳам билет ма худам ҷавоб мегӯям. худо аз ҳаматон розӣ бошад бародари азиз, барои дастгириётон, барои суханои хубтон, барои лайкҳои мемонем, барои дастгирӣ ҳаракат кунем бародари азиз. дар муддати кӯтоҳ 100,000-аш кунем, ҳаму лаганаш мегӯям, ҳаму чизи ютуба бигирем. ин канали моу шумо аст. ба ҳамон хотир бародари азиз, чӣ хабарҳои мешавад, иншоалло ҳаракат мекунем ки хабарҳо барои шумо бирасонам. ҳаракат мекунем иншоалло ба хоси худо. фақат худованд ҳазаматон розӣ бошад. дастгирия фаромӯш накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.